ҳамасола дар наврӯзгоҳ иди наврӯз ҷашн гирифта мешуд, аммо имсол бошад бо пешгирии коронавирус дар Тоҷикистон ҳамаи маршровка яъне тайёриҳо ба иди наврӯз қатъ гардиданд. Маршровка барои пешгирӣ намудани касалиҳои коронавирус ман кардану ҷашни наврӯз ба фикрам ягон зарар надорад. ҷашн гирифтан мегирем, хайр маҳдуд мешад, кам беш ҳаст. Ман бисёр ҳарсола баринаю тайёриҳо ҳаст. Одамо может хурсанд шаванд, бо иммунитет баландтар мешавад, бо касал камтар мешавад. Ягон вай надорад. чораҳои пешгирӣ аз сирояти коронавирус ба фазои идонаи Наврӯз дар пойтахти кишвар бетаъсир намондааст. бо вуҷуди он ки дар маркази шаҳри Душанбе намо ё муҷассамаи суманакро гузоштаанд, дар маконҳои баргузории ид ва боғҳои фарҳангии пойтахт ҳанӯз мардуми зиёд ба назар намерасанд. бисёртари ҷавонон бо ниқоб мегарданд ва аз паҳншавии коронавирус дар ҳарос афтоданд. Ман шудани яъне маршровкаҳо ман хиёл мекунам хуб буд. Ин ба гарави саломатии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аст. Гарчанде ки дар Тоҷикистон маршровка ман шудааст, мо метавонем наврӯзиро дар дилҳои худ яъне ҷашн гирифтан гирем. Ва ман гумон мебарам ки шарт нест ки дар дили шаҳрвандон тарс бошад. мардуми тоҷик одатан иди наврӯзро берун аз хона ва ё дар боғу гулгашт ва маконҳои наврӯзӣ таҷлил мекунанд. имсол мақомот ба сокинон тавсия доданд ки ҷашнро дар ҳалқаи хонавода ва дур аз ҷамъи зиёди одамон ҷашн гиранд, то аз хатари сирояти коронавирус эмин бошанд. аммо бо вуҷуди ҳамаи ин ҳам меҳмонон аз Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои ҳамсоя барои таҷлили наврӯз ва тамошои шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва аз ин зебоиву ободӣ ҳарф мезананд. мо беҳаду канор хурсанд ҳастем ки мана Тоҷикистони ҷаннат макон, мана ҳамин хел симилак наврӯз ҷашн гирифта истоданд, хурсанд ҳастем. бисёр навигариҳои нақс шуда истодааст. мана Тоҷикистон бинед ҳозир аз навсозӣ ҳама иморатҳои хушрӯй, дӯстӣ омаду рафт, халқҳои ӯзбек, тоҷик, ҳама миллатҳо мана омада рафсодем, сарҳадҳо буяй хурсанд ҳастем. маврид ба зикр аст ки коронавирус моҳи декабри соли 2019 дар чин кашф шуд ва то кунун дар ҷаҳон беш аз 120 000 нафар ба он гирифтор шуданд. ин вирус боис ба марги беш аз 4 000 нафар шудааст.